Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бинандагони канали мо. Хуш омадед ба канали Душанбе Сити. Марҳамат, навори навро тамошо кунед, обуна шуданро фаромӯш накунед. Лайк гузорӣ кунед дар навори мо. Имрӯз хонаи навбати мо қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Орентир, центри Ленинград, раи Ленинград, ҷамоат, пеши ҷамоатай раи Ленинград. Центриш инҷа ҳамомай, инҷа боша мактаб. Раи хонаи мо сераҳа меша, мактаб меша. Инҷа мактабай. Хонаи мо рӯ парӯи мактаб. Хонаи арзонак барои одамое ки арзон мепурсидан. Мактаби 11 Рӯдак. Хонаи мо. Бисмиллаҳир-роҳмонир-роҳим. Ду дар хона. Ду дар хона дора дига. Сад кадоми гирифтанияй. Худаш медуна чӣ сохтан ша. Окей, ёра ошхона мекунад ша. Инҷа забори мо то заборай мақсад ҷада об меравад. Метавонем ки ягон симент қити ягон маҳкамш кунед то ҳамҷора. Мисал аделниш кунед ай тараф. Маҳкамш кунед, забора маҳкам кунед то ягон симентакш мекунӣ маҳкам меша. Ин тарафшам ҳама хеле. Як бор дига такрор мекунем. Хонаи мо қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, центри Ленинград, пеши ҷамоат, баня, мактаб, магазин ва ғайра наздикай. 2 сотиқ замин, 2 дар хона. Нархи хонаи мо бошад 120 000 сомонӣ. Бо савдо мешавад. Номерои телефон барои тамос 002 11 13 24. Марҳамат кунед. Шахсоне ки хонаи арзон мепурсед, марҳамат кунед.